ассалому алайкум тамошобинон. Мо имрӯз камтар салат кардем. Салатаи помидор, бодрин, зелен, оливки, чеснок. Бо вай тайёр мекунем. Ҳозир мо шира мондем паза, бриза тайёр мекунем. Дар 2 литр шир 2 қошиқ уксус мерезем, уксуси 5%. Як қошиқ намак медозем. Ҷӯшед, дубурук шид, камтар ози меҷӯша. Дари дока мерезимаш. Инамита докаро ҷамъ мекунем. Ина ягон ҷо мемонем то овуш полни полидана места. Ини мо обаш ҷудо шуд, обаш ҷудо шуд. Ина мегирем дар ҳамин коса мемонем. Ягон чизи вазмина дар болош мемонем. Мо ини банкаи 2 литра об кардем, дар болош мемонем. Он ки вазминӣ кунад. Я 2 соат 3 соат амита места. Ва ини мо тайёр мешавад. Бризаи мо. Ана ини мо тайёр шуд. ҳозир амина кусок мебирем. Ами об ҷудо кардаги ҳамо оби худаш будагида дар даруни ҳамо об мемонем. Камтар шурча мешавад. Маззаи ранги қуру чакавурӣ мегирад. Қитиша худ дорем. Бриза. Ҳамаша кусок ҷудо кардем. Ҳама ина индири обшта мегирем. Ина мо ҳамаша дар дари қутӣ гирифтем, дар дари обаш. Мемонемш дар халадини муддати 2-3 соат места. Камтар маззаи шӯрӣ мекашавад. Ранги қурут чакавурӣ мазза метиҳад. Бриза номаш. Марҳамат тамошо кунед видеоҳои моро.